ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Теҷи. Ҳама каса бардурои азиз хелен созаин хубин саломати якотон созаин астренотон созай гӯш кине ки дар имрӯза навор ма дар чӣ рӯй кардагем ва дар имрӯза навор чира гап мезанем. Дар имрӯза навор мошин рӯй кардаги нест. Ягон кас мошини чорчарха дошта бошен дар ма рӯй кинем, ма реклама мекунам. Замини 25000 ҳастай дар шаҳри Кулоб, замини 65000 ҳастай дар шаҳри Бохтар. хонаҳои заминӣ сар мешавад аз ноҳияи Файзобод, ноҳияи Дӯстӣ, шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон. Квартираҳои арзонак ҳастай бардурои азиз. Квартираи 67000 ҳастай дар шаҳри Бохтар, квартира ҳастай дар шаҳри Душанбе ва квартира ҳастай дар шаҳри Роғун ва шаҳри Хуҷанд. Қизиқи видео ҳамие ки як замини фурӯшияй 25000 сомонай ва як комната квартира 67000 сомонӣ ва дигар чизои арзон ам рӯй кардагам. видеои имрӯзаро ба қизиқ то охирша тамошо кунед. агар ягон кас хона, мошин, квартира чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен, мефурӯхтон ки тезтарак фурӯшумаш дар номерои WhatsApp ма бинависен. ма барои харидоро рекламаи зуруш мекунам. ҳамин як доналай ки бепала ба ягон шлопки кандагӣ бизанед. касе дар канали мо меҳмонен, ҳамин каналда подписатсия кунед. ягон рӯз замин, хона, квартираҳои арзон мехаренда. ана ки меирему суста. дӯстони азиз, пеши навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам. грузоперевоз ки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд, ай пеши бозори Садовод, Люблино, ҳамин территорияда бардуро бор ҷамъ мешавад. бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора айдистон мегиранд. нархш бо маслиҳат ай бардуро ай рӯи кило зависид мекунад. шумо бардуро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. компания яке Бахтиёр ва Баҳром ай. бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигиред. дӯстони азиз, бачаи ачкидор навора сар мекунад. бо диққат аки шеринария 10 минут мара гӯш ки хаяке ягон чӣ ҳамин видео мехарида. бардурои азизон, замине десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, наздики бозори Чапаев, кӯчаи Уртабыз. 4.5 сотиқ заминда 3 дархона, кайлдор, баня, фундаментош рехтагиай, овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%, гирди замин се тарафаш маҳкамай, баня ва ҳоҷатхона доштай. нарша бардурои азизам 65000 сомонӣ мега. ина бардурои азиз, марҳамат, касе ки замин харенай шаҳри Бохтар, пештара Қурғонтепа, 4.5 сотиқ замин чӣ хеле гуфтам, се дархонара фундаментш рехтагӣ, нархиш 65000 сомонӣ. бовар ки нархи зуре, пул мешид ҳозир хидм мехаридамаш. маълумотша дар бар экран навистагим, номерои телефонаш ҳастай, номерои Россия, номерои Тоҷикистонаш. занг зада замини арзон ай шаҳри Бохтар бихаред. нархи зур айне ки оли хеле чизои арзон гарини бисёраи видео да шеринар видеоро то охиша тамошо ки бардурои азизам, ин хона десен қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Орифон. 7 сотиқ заминда ана 3 дархона қати калдориш кардагӣ, баня дар дурунаш будай, чихе зур. ремонти хона дора, овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%, гирди хона як тарафаш маҳкам, қариби хона да мактаб, масҷид, магазин, балниса наздик будай. ина бардурои азиз, ҳама чӣ наздик будай. нархша нигоҳ кунед ки чӣ хел арзон гуфтесай. хонаи фасони хушуд дар ноҳияи Файзобод, нархиш 180000 сомонӣ. касе харидор бошен арзон мешава. нархи зур айне ки соҳиби хона гуфтагие ки али шава мешава ба квартира дар райони Файзобод, шаҳри Ваҳдат ё шаҳри Душанбе. номерои телефонаш, номерои Россияш занг зада ё ба квартира алиш кунен ё пули наличи қати бихарен. ноҳияи Файзободда. дӯстони азиз, бачаи ачкидори адда сухан мекуна. агар шумо хона, мошин, квартира чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, номерои ма комментария якма бинед, номерои ма ҳастай, WhatsApp шуда бинависен ё аввали видеора нигоҳ кунед, номерои ма ҳастай. барои ягон чи реклама дошта бошед, фарҳанд дора чизе ки барои фурӯш боша, мо реклама мекунем. дӯстони азиз, ва ҳамин як дона лайкира бичухен. касе дар канали мо меҳмон бошен, подписатсия кунен. ҳозир як пашка гап мезанам, баъд квартираи 67000 ва замини 25000 да мегзарем. салому алайкум апоҳоу хоҳарони азиз, ҳамаи шумо занҳои хонашини меҳрубонро ба компанияи Фабелек ба кор даъват мекунем. ҳама намуди корҳои компанияи Фабелек ба шумо бепул нишон дода мешавад. апоҳоу хоҳарони азиз, шумо дар хона нишаста бо тариқи телефон метавонед пули худро ба даст биёред. апоҳоу хоҳарони азиз, шумо агар регистратсия ва кор кардан нахоҳед, марҳамат, номерои дар болои экран буда
دستافکا ба тамоми шаҳрҳои тоҷикистон ва москва дорем. шумо агар чизҳои лозимаи худро дархост кунед дар муддати 3 рӯз метавонед дастафкаи худро қабул кунед. ҳама мо коргарони занҳои компанияи фабелик шумо занҳои меҳрубони хонашинро интизорем. хаста набошем бардурои азиз, хаста шуда бошем, як кофе талха бизанем кам-кам. дӯстони азизам, ихона десен қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ, пешина ҷиликул, посёлкаи гаравтӣ, участкаи шаҳри нав. 18 сотиқ заминда 3 дар хона кардагӣ, ремонтш миёнае мега, овсуеч мега ҳастай, ҳуҷҷатоша маслиҳат мекне, ошхона баня дорава коробкаи, фундаментои оғилш рехтагӣ бидаи, дарахтои мевадиҳанда дора, мактаб, магазин, масҷид, медпункт наздик бидаи. нарша бардурои азизам 175 000 сомонӣ мега. касе харидор бошен, айноми канали Сауду Тиҷи гап занен, бо шумода арзон мекна. номерои телефонаш, номерои расияша имо ватсап дора, занг зада хонаи арзона аз ноҳияи дӯстӣ бихарен. номи пешинаш ҷиликул будай. дар аввали видео гуфтум ки як квартира ҳастай 67 000 сомон хел кардем ки бачаячки дор дурӯғ гуфтесай, не шерӯнар чизе ва маслиҳат кунем. бардурои азизу мегзарем ба як замини арзони дига. бо диққат гӯш кунед. касе ки аз шаҳри Кӯлоб замин харен. замин десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, ҷамоати Зардор, 5 сотиқ заминда 3 дар хона, кухни, кайлдор, фундаментош рехтагиай, светш ҳастай, овуш дар наздикиш ҳастай. ҳуҷҷатош қарор иҷозати хона кардан доранд. як кам аз шебен, як кам аз санги калон овардагӣ бидиянд. нарша бардурои азизам 25 000 сомонӣ мега. касе харидор бошен, арзон мешава. соҳиби замин гуфтагия ки ба мошинам алиш мекунам. номерои телефонаш ҳаст, занг зада замини 25 000-ра аз шаҳри Кӯлоб бихарен. бардурои азиз, касе ки хонаи заминӣ харен аз шаҳри Душанбе пеши бозори Корвон, марҳамат гӯш кунед. срочно хонаи фиши қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон, раи Гранзавод, 1 3 сотиқда 3 дар хона кардагиай, ремонти хонаҳо миёнай, овсуеч мега доимӣ ҳастай, ҳуҷҷатои хона 100% гирди хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ, ошхона, баня, ҳоҷатхона доштай. дӯстони азиз, хона 100% медрои зиндагӣ мекунӣ. нархиш 235 000 сомонӣ мега. 235 000 сомон. нархи зуре бардурои азиз, шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон, 235 000 сомониш мега. агар харидор бошен, айноми канали Сауду Тиҷи гап занен, шумода бо арзон мекна. дута номерои телефон шамондагиам, занг зада маслиҳат кунед. бачаёча ховод навара ки мегзарем ака ба квартираҳои арзон ки шумо ждат доштен. дӯстони азизам, якам ай Душанбе сар кунем. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, як хонага квартира дар дим этаж қарор дора, 24 квадратный метр, район Зарафшон. дом новостройка, хона ремонт дора. соҳиби квартира гуфтагия ки срочно квартира фиши техпаспорт дора, хона тайёра мега, медрои зиндагӣ мекунӣ, ову суетиш ҳастай, канализатсияи шаҳрӣ доштай. нарша бардурои азизам 135 000 сомонӣ мега. 24 квадратный метр бардурои азиз, як хонага дим этаж, нархиш 135 000 сомон. Зарафшонда. номерои телефонаш ҳаст, конкретни харидоро занг бизанед. хотирам хеле квартирои арзон шерои нар лайкора илтимос мекунам бижихен касе меҳмон бошен подписатсия кунед дар канали мо. бардурои азизам, ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Роғун, як хонага квартира дар 7 этаж қарор дорад, 48 квадратный метр. домои пешинаи квартира без ремонт, коробка гуфтагия, хаймисол занг зада маслиҳат мекунен. соҳиби квартира гуфтагия ки як хонага фурӯшӣ дар шаҳри Роғун, кӯчаи Норакиё, ду балкони калон дора, мешава ки ду хонагаш кунӣ. харидорои аниқ занг бизанен, маслиҳат мекунем мега. нарша бардурои азизам 125 000 сомон таргават мекуна. номерои телефонаш ҳаст, харидорои аниқ занг зада маслиҳат кунед. бачаёча мегзарем ба даҳам эълони имрӯза. бачаячкидор навора давом мета. дӯстони азизам, ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Хурҷан.
ина бардурои азиз бисёр менависанд ки комментарияда аз шаҳри хуҷанд бумон мегӯянд бардуро илтимос мекунанд нама арзон ша барои ам бардурои ки ай хуҷандан ё ай хуҷанд квартира гуфтесанд пешкаши анво мекунам. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри хуҷанд як хонага квартира дар 1 этаж қарор дорад 28 квадрат метр район пахтакор домои пешина хона ремонт дорад. соҳиби квартира гуфтагие ки продаётся квартира ориентир магазини гавҳарӣ. нарша бардурои азизам 155 000 сомон арзон алиш мекуна намекуна навистагӣ нест, фақат навистагие ки 155 000 сомон. серьёзни харидоро занг бизанед, номерош номерои Тоҷикистонае. бардурои азизмоне ибад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аст, ки ҷое ки замин аст, ки ҷое ки хонаи заминӣ аст, ки ҷое ки квартира рӯй кардан ҳаракат кардам барои шуморо нарх навоша гуфтам. бачаҳо ча фикр мекунем ки хая нархҳои зур буд. агар маъқул шуда боша барои дастгирӣ кардани мо, барои пешравии канали мо як дона лайки бепала бишқен. касе дар канали мо меҳмон бошен, форатон ки видеои мара якмин шуда тамошо кунед. каналда бардурои азизу қавақтона намегирад, подписатсия кунед, зангулачара дар боло гиш монед. мо вақти видеои нава дар канал модум сразу шумо дар сообщение яъне ки уведомление мерава, шумо медонед видеои нави мара якмин шуда тамошо мекунед. бардурои азиз гапа бисёр намекунем то видеоҳои оянда. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар ки ҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен ва дар комментария барои бачаи очкидор дуои некунед. мисол дар ҳаққи мо як дуои некунед. худованд нигаҳбонтон боша ва касе то охири видеоро қатима чақчақ карда тамошо кардед, дар комментария рақами 5 звездаро нависед. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро қатима тамошо кардед. дӯстони азиз, дастгирра фаромӯш накунед. хаяка.